чорабинии фарҳангии фароғатии Наврӯз бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун ва сокинон дар назди муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ баргузор гардид. Сараввал намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри Турсунзода ба сухан баромада тамоми сокинон ва меҳмононро бо ҷашни Наврӯз таҳният гуфтанд. зимни суханронӣ қайд карда шуд ки ҷашни Наврӯз дар тӯли асрҳо дар баробари он ки ба ривоҷи маданияти заминдориву зироаткорӣ ва боғдориву ободгарӣ мусоидат намудааст, ҳамчунин ба инсонҳо чун фарҳанги воло омили муҳими таҳкими сулҳу ваҳдат ва тавсеяи накӯкориву хайрхоҳӣ хизмат кардааст. бояд гуфт ки Наврӯзи фархундапайро сокинони шаҳри Турсунзода низ бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолӣ ва шукӯҳу шаъумати хоса таҷлил намуданд. барномаи театркунонидашудаи шуъбаи фарҳанги шаҳр ва ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ тамошобинони зиёдро ҷамъ оварда буд. чорабинии тантанавии шуъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода бо пешниҳоди беҳтарин рақс, саҳна, суруд, мусиқӣ, эҷодиёти фолклорӣ бо истифода аз суннатҳои қадимаи ниёгонамон хеле ҷолибу хотирмон буд. сокинон пас аз тамошои барномаи рангини консертӣ ва намоишгоҳи daстони моҳири ҳунармандон ки то дергоҳ идома ёфт, изҳори қаноатмандӣ доштанд. бояд гуфт ки таҷлили ҷашни Наврӯз дар шаҳру деҳоти Турсунзода бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона ҳанӯз идома дорад. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.